бонки миллии Тоҷикистон ниҳоди масъул дар муқовимат бо даромадҳои аз роҳи ҷиноят ба даст омада таъин шуд. Ин бонк бо як фармони раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон аз чунин ваколат бархурдор гардид. Дар ин фармони раисҷумҳур гуфта мешавад ки бонки миллии Тоҷикистон мақоми ваколатдор дар самти муқовимат ба қонунигардонии даромадҳои ба роҳи ҷиноят ба даст оварда, маблағгузории терроризм ва маблағгузории паҳнкунии силоҳи қатли ом муайян карда мешавад. Тоҷикистон таҳия ва татбиқи ин қонунро бо тавсияи созмони ФАТФ, як ниҳоди байналмилалии мубориза бо шустушӯи пул шурӯъ кард. Ин созмон Тоҷикистонро то соли 2014 дар рӯйхати кишварҳое ворид карда буд ки эҳтимоли пулшӯӣ дар он ҷо зиёд аст. Танҳо дар моҳи октябри соли 2014 гурӯҳи татбиқи чораҳои молиявии муқовимат ба шустани пул Тоҷикистонро аз рӯйхати кишварҳое ки таҳти назорати вижаи ин созмон қарор доштанд берун овард. Бонки миллии Тоҷикистон он замон гуфта буд ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти муқовимат ба қонунигардонии даромадҳо бо роҳи ҷиноят ба даст оварда ва маблағгузории терроризм ба зинаи баландтар баромад. мақомоти бонки миллии Тоҷикистон ба дунбол изҳори умед карданд ки аз рӯйхати сиёҳи ФАТФ берун шудани исми Тоҷикистон мавқеи сармоягузории кишварро беҳтар намуда имкониятҳои иловагиро барои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар фароҳам меорад. Зимнан давоми соли равон ин бори дуввум аст ки ба бонки миллии Тоҷикистон салоҳиятҳои нав медиҳанд. Қабл аз ин бо як қарори дигар салоҳияти назорати соҳаи суғурта ва ширкатҳои бимаро низ аз вазорати молия ҳазф карда ба ихтиёри бонки миллӣ супурданд. ҳоло муҷаввиз барои фаъолияти ширкатҳои суғуртавиро низ бонки миллӣ дар Тоҷикистон содир мекунад.